дар доираи бозиҳои байналмилалии дӯстонаи фифа мунтахаби футболи тоҷикистон дар сафар бо тими миллии футболи Сингапур бозии рафиқона анҷом дод. Ин вохӯрӣ дар варзишгоҳи Бишани Сингапур сурат гирифта, бо 2 голи беҷавоби шогирдони Петр Сегерт ба анҷом расид. Дар ибтидои вохӯрӣ аллакай футболбозони тоҷик ба пеш баромаданд, зеро Муҳаммадҷон Раҳимов бо як маҳорати олӣ дар дақиқаи шашуми вохӯрӣ тӯбро вориди тури дарвозаи соҳибони майдон намуд. бо ҳамин як голи задашуда қисмати аввали майдондорӣ ба анҷом расид. дар қисми дуюми рақобат ҳарчанд соҳибони майдон талош карданд то хати дарвозаи мунтахаби тоҷикистонро рахна бисозанд, вале барояшон ин кор муяссар нагардид. ҳамзамон дар 45 дақиқаи нимаи дуюми майдондорӣ мунтахаби футболи Сингапур 10 нафара бозиро идома дод, зеро яке аз бозингарони ин даста бо сабаби вайрон кардани қоидаи футбол аз майдон хориҷ карда шуд. 90 дақиқаи вақти асосии вохӯрӣ бо як голи задаи футболбози тоҷик ба анҷом расид. дар дақиқаҳои изофанамудаи охири рақобат бошад, Ваҳдат Ҳаннонов аз як ҳуҷуми ҷавобӣ самаранок истифода карда маротибаи дуюм тӯбро ба дарвозаи дастаи мунтахаби Сингапур ҷой намуд ва ҳамин тавр мунтахаби Тоҷикистон дар ин бозии дӯстона бо 2 голи беҷавоб пирӯзӣ ба даст овард.